Салом алейкум апа ишалло. Мо як группа духтаро дар Москва омадагием апа. Як 7-8 нафар духтарем дар як комнатаем. Ҷойи кор надорем. Корхонаамон маҳкамай. Ду мошида дар хона ховем. Намедонем чӣ кор кунем. Ай квартира хезондистанд. Киҷо бурем намедонем. Не хурданӣ, не як ҷои рафт дорем. Илтимос мекунем аз шумо, хоҳиш мекунем апаҷон, ки ба ҳамун одамои ҳукумат бирасонем, ки як чораи ҳамин занона бибина апа. Посолство занг мезанем апа, ҷавобмо наметиҳанд. Ду ҳафта шидааст ки ному фамилиёмона нависонданд. Ҳеҷ нест ки чорамона бинанд. Намедонем киҷо бурем. Иҷа занако дасту пошон вазвин, вазъиятмон безеб. Аз шумо хоҳишмандем, ки ҳамин чораи моро бинед. Илтимос мекунем. Дар берун мондаем апаҷон.